ассалому алайкум бардорони азиз ва тамошобини рахш теҷе. Бардорон дар имрӯза навор 14 мошинои арзон омода кардагим пешкаш мекунем. Бардорон мошинои 4000 сомон 5000 сомон сар мешаванд. Наворро то охираш тамошо кунед ва лайкотона дареғ надорем, обуна шавед дӯстон. Мо ҳар рӯз якта видео пешкаштон мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира ягон чизга бардорон барои реклама кардан, дар номерои имо ватсап мо роё кунем. Мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. фикротро дар комментария нависед дӯстон. мо бошад наворро сар мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 146 сомонӣ дӯстон. то охираш тамошо кунед. мошинои арзон дар ахирам ҳастай. мо бошад наворро сар мекунем. рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ мо дӯстон ҳастай. Хундай Атосай соли бароиш 1998 судишвориш бензини холия объем моториш 6 простой коробкаш механика дӯстон. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бардорни азиз ҳуҷҷатош буд чидагай, мошин нав краса кардагай, моторш нав звер хадавой дорад, задагӣ пӯшидаги мукмал надорад. бардорни азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара нархаш 15000 сомон. дӯстони азиз бо савдо мекунем гуфтагай ава муомилаи хубам дорад. бардорни азиз рақамошон дар роҳи экрани шумо дӯстон. агар кадомтон харидор бошед метавонед занг занед, дигар маълумот гиред. марҳамат. мегзарем дӯстон ба ди мошини фурӯшӣ. ди мошини фурӯшӣ мо дӯстон аст. Daewoo Nexia соли бароиш 1996 аст. судишвориш бензин газ кор мекунад. объем моториш 6 литра, коробкаш механика, системи мошини хубай. соҳиби шуфтагай мошини сода уфтагай неки 1600 сомон расход дора уфтагай. тамом хай бо дигар маълумот ча мегирем. бардорон мошин дар шаҳри Бохтал қарор дорад. Қорғонтепа дӯстон нархаш 7500 сомон бо арзон мекунем уфтагай муомила дорад. рақамошон дар роҳи экрани шумо дӯстон. кадомтон агар харидор бошед метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша гирем. мошин арзона беҳад айда сатед. марҳамат. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ дӯстон аст. ваз 2107 аст. соли бароиш 1993. мошин аст. судишвориш бензини холия дӯстони азиз. объем моториш 6 литр простой, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз фарои мошин нав задагай, фарои нав, вампери нав ва краскаи нав кардагай. 4 диска, 4 балои нав, хадавои нав кардагай. мошина ба кадом сабабе ки мефурӯшем гуфтагай сум дар кораи сироша дӯстон ва арзон мефурӯшем гуфтагай. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 6500 сомон. агар кадоми харидор гуфтагай бо арзон мекунем ягон суми дига. рақамошон дар роҳи экрани шумо бардорон. кадомитон харидор боше ин ами 07 метавонен дига маълумоти пурраша гиред. марҳамат. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ дӯстон ваз 2109 аст. соли бароиш 1999 аст. судишвориш бензин газ кор мекунад. гази таблетка дорад дӯстон. объем моториш 1.6 карбюратора, коробкаш механика. ҳолати мошин беҳтарин дӯстон. мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад ва 4 балои нав, 4 диска ва размери 15 дорад. дӯстони азиз черепахош варид кардагӣ надорад. ума заводской родной краска яхчай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 7500 сомон. кадоми харидор уфтагай бо ягон чи дига мегзарем. сирошона фурӯхта мешавад. рақамошон дар роҳи экрани шумо дӯстон. кадомитон харидор бошед маълумоти пурраша метавонед аз соҳиби ҳамин мошин гиред. панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошин дӯстон ваз 2106 аст. соли бароиш 1997 аст. судишвориш бензин газ кор мекунад. газ дорад. объем моториш 6 литра, коробкаш механика. ҳолати мошини хубай дӯстони азиз. мошин бе ягон задагӣ пӯшидагӣ уфтагай. ду балони пешаш нав задагай. ду тайгаш ақибуш хай миёна. бардорни азиз мошин дар ноҳияи 8 қарор дорад. нархаш 7500 сомон дӯстон. бо варианти алишам дорад уфтагай ва камтарга бо арзон мекунем уфтагай. кадоми харидора хайна рақамошон дар роҳи экрани шумо дига маълумот ча гирен дӯстон. ногуфта намонад кадоми шумо агар мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира ягон чизи барои реклама кардан дошта бошед дӯстон. дар номерои имо ватсап роё кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ дӯстон аст. Mercedes-Benz C-класса CHK полни худ объём кардагай 93 неки объём кардагай. судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объём моториш 1.8 дӯстони азиз 1.8 литра, коробкаш механика. CHK кондитсионер дорад кор мекунад дӯстони азиз бе ягон камбудия. мошин как надафтага балонош миёна. хай кадомитон харидор бошед дига маълумот чам мегирен. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 44000 сомон. бардорон бо арзон мекунем гуфтагай бо савдои бардорӣ дора уфтагай. кадомитон харидор бошед дӯстон дига маълумот ча гирен.
лайкотон бардорон дариқ надорен дар канал обуна шавен. мо як рӯз пас видеои нав пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ дӯстон Opel Vectra соли бароишаш 1993 судишфурӯши бензин газ кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр. коробка передачаш механика. ҳолати мошин хуб аст дӯстони азиз. мошин газ бензинаш кор мекунад. ҳуҷҷатҳош бурчидагӣ. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 10,000 сомон гуфтагӣ соҳибуш дигар арзон намешавад. нархи охиронша мошине ки нахадо гуфтагӣ. хай бо мардро кадомтон харидор бошен, рафта бинен, бо савдо кунен ёки бо проверка кунен. рақамошон дар рои экрани шумо бардорон. маълумоти пурраша айхчон гирен. марҳамат. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ дӯстон ВАЗ 2115 молодёжни соли бароишаш 2002 судишфурӯш бензин газ кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр. коробкаш механика. системаи мошин хуб аст дӯстон. мошин то моҳи сентябр ҳуҷҷат дорад. хадавоиш меёна, баланош меёна мардон азиз. фақат як камтара кор дора уфтага. як даҷош краскаш сухтага уфтага. кадоми хай фора ҳай мекуна, як фора краска мекуна. инами расход дора уфтага. задаги пуштагӣ надора умуман уфтага соҳибуш. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 11500 сомон. кадомтон хайдор бошен дӯстон бо арзон мекунем уфтага. муомила мекунем. рақамошон дар рои экрани шумо маълумоти парара айсои мошин гирен дӯстон. мо навромона давом медиҳем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшимо дӯстон як тайга Daewoo Nexia соли бароишаш 1994 судишфурӯши бензин газ дорад кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр. коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникия дӯстон. ҳуҷҷатҳои солонаш бурчидагӣ. срочна сум дар кора уфтагӣ соҳибуш барои мефурӯшем. мошин дар шаҳри Бохтар қарор дорад. нархаш 10,000 сомон. агар кадоми харидор уфтага бо каунтари дигар арзон мекардианд дӯстон. хай рақамошон дар рои экрани шумо. светаш свети раднои хича мошин соз буда. дигар маълумотша метавонед аями рақамошон гиред. марҳамат. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ дӯстон Daewoo Tico соли бароишаш 1997 судишфурӯши бензини холия. объем мотораш 0.8 литр. коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстони азиз. ланҷировош ва свалка кардагӣ бида мега соҳибуш. дигар ҳама ҷош 100% мошин алиш намешавад. срочна фурӯхта мешавад. дар ноҳияи ашт қарор дорад. нархаш 9500 сомон дӯстон. кадоми пули нах дора уфтага налич ҳисоб дошта боша бо арзон мекунем уфтага. рақамошон дар рои экрани шумо. кадомитон агар интерес небоша харидани бошен дигар маълумоти праша аями рақамошон гирен. мегзарем бардорон ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшӣ дӯстон BMW Troika серияи соли бароишаш 1990 судишфурӯши бензин газ дорад кор мекунад. объем мотораш 1.6 буда. коробкаш механика дӯстон. яке мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. яке мошин нахадо уфтага соҳибуш. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 12000 сомон. бо арзон мекунем гуфтага. кадоми харидори аниқай хоҳиш карда ки беҳуда занг назанад. одами коргар буда. кадоми харидори конкрета ҳавай занг зана бо хай дигар маълумотша мефаҳмонем уфтага бардорон. кадомитон харидор бошед рақамошон дар рои экрани шумо. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшӣ дӯстон Opel Astra F хатчбеки молодёжни дӯстони азиз соли бароишаш 1997 судишфурӯши бензин газ кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр. коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин задагӣ пуштагӣ надорад. 4 та балони нав, тонировка, диска, люк, консолин ҳамаша дорад дӯстони азиз. самбуфер дигар маълумот хайтон мегирен. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 48000 сомон. бо арзон мекунем гуфтага. хай мумкин мошин арзанда. номерашам номераи созад дӯстон. марҳамат рақамошон дар рои экрани шумо дигар маълумотша гирем бо. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. 13 мошин дӯстон як тайга ВАЗ 2115 соли бароишаш 2003 судишфурӯши бензин газ дорад кор мекунад. объем мотораш 1.6 простой дӯстони азиз 1.6 литр. коробкаш механика. мошина состояниеш хуб аст гуфтага соҳибаш. мошин бе ягон камбудия. хай бо кадомитон харидор бошед дигар маълумотша мегирен. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 11000 сомон дӯстон. бо арзон мекунем гуфтага. срочна фурӯхта мешавад. кадомитон хай интерес небоша харидани боше рафта мошина бинен бо савдо кунен. рақамошон дар рои экрани шумо бардорен азиз.
ногуфтанам онад ки лайкотона дариқ надоре ва мошинои фурӯштона дар номерои имо ватсап роҳӣ кунем. Бардорон мо бошад наволмро давом медиҳем. мегзарем дӯстон ба 14 мошини фурӯшӣ. 14 мошини фурӯшӣ дӯстон Opel Astra F ятайга бо хатчбеки молодёжне соли бароишаш 1996 бензин газ кор мекунад. объем мотори 6 литра, коробкаш механика, ҳолати мошин беҳтарин дӯстон. раднои краска, 4 та баллони нав, 1 сола ҳуҷҷат, хадовой кардагӣ, дадагӣ пӯшидагӣ надорад дӯстони азиз. мошин как надааст, рош нафурӯхта мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 27500 сомона бо арзон мекунем. гуфтага савдои хуб дорад. хатчбек арзон аст дӯстон, кадомтон харидор бошед, рақамошон дар рӯи экрани шумо. ин буд 14 та мошинои фурӯши мо дӯстон. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. лайкотона дариқ надорем, бардорон лайкотона монен. худо нигаҳбонтон ҳаматоно.